ҳама салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Семи Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи охирон хабарҳое ки дар ҷаҳон рух доданд, аниқтараш дар Ирону Израил. Ва муҳим дар инҷа чие ки бояд гап занем дар байни блогери тоҷик. Албатта ки гапа намеган, нестаю чунин блогерое ки чунин хабарро гап зананд, барои он хотире ки и темое ҳастае ки ростша гуфтан мушкилае, а оное боша ки ростша агар гуфта бутонанд ҳам фаҳмишу, тафаккуру, ақлу, фаросату, короче, намефаҳмам вообще им хеле новостиёра. Например, мегирем Рамзия баромада чанд қапеш гуфт ки тамом сулҳ басиян, короче, ҳама ништяга. Беақл будум. В общем, бародаро, дар ин випуск гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гап шид, барои чӣ шид, аз ҳамада муҳимаш ҷавоб дар саволи оне ки барои чӣ ин қадар вақт ин хел атакаву ин хел ҳуҷуму ин хел коро набуд ва ин навшид. Оё ин мушакборон ба тарафи Израил ба хотири Фаластин буд? Дар ин видео албатта ки ҳамаи саволота ҷавоб мегирем. Касе лайк мондагиай раҳмат, шумо сабаб мешавед ки аз ин видео дигарро ҳам бохабар мешаванд. Хай подписаться кардаги ҳастем по-любому. Ва агар ки ҳуҷҷатотон буд шидагӣ боша ё ин ки буд шиданияй, метавонем ки ба ширкати парвоз авиа муроҷиат кунем барои гузаштани граница ба тавассути самолёти мошин ва ҳамчунин билетҳои арзон метавонем ба даст биёрем ба тамоми ҷаҳон. Рақамҳо дар болои экран. Ва ширкати шифофармо аз дороҳои гиёҳӣ сар карда ба китоби Қуръону дигар лавозимотҳои динӣ, ҳамчунин ҳиҷома, фитабочка ва массаж. Рақамҳо дар болои экран. шаби якшанбе Эрон ба Израил тавассути сатҳо ҳавопаймоҳои бесарнишин, баллистические ракетаҳо ва дронҳо зарба мезанад. ин ҳуҷума дастгирӣ мекунад намояндаҳои Хизбалла аз Ливан, боявикҳои Ироқ ва хуситҳои Йемен. Ва бардор, пеш аз оне ки маълумоти пурраша дар ин бора гап мезанем ки чӣ кор шид, чанд кас мурд, чанд қадар зарба рафтак, ониша гап мезанем ки бисёр одамое ки ақли солим доранд, ҳамин чиза фикр мекунанд ва ҳамин чиза аҳамият метаҳанд ва мехоҳанд ки ҳамин чиза бифаҳманд. Мақсади ҳуҷум дар чӣ буд? Мақсади ҳуҷум, агар ки мо официални версияро нигоҳ кунем, мувофиқи официални версияи худи Эронае ки ин ҷавоб ба ҳамун зарбае буд ки аз тарафи Израил ба консулствое ки дар Сирия қарор дора, консулствои Эрон ки дар Сирия қарор дора, ба хотири ҷавоби ана ҳамун зарба буд. Яъне ки рӯзи 1 апрел дар консулствои Эрон якчанд командир пайдо мешавад ки уора Израил нобуд мекунад. Агар ба ёдтон боша, касе ки дар телеграм канали ма боша, следи кардаиста боша, бидуроен дар ссилкаш дар якум комментария ҳастай. Ман мемонам дар онҷа мо обсуждат мекунем дар ин бораҳое ки мисол хабарҳое ки пешакӣ баромадагӣ нестай, дар ин бораҳо мо обсуждат мекунем. Яъне ки ман медонистам ира пешакӣ ки чӣ кор шидагиай ва чунин кор имконият дора ва бояд ки бишавад дар бораи кор рафтеса буд. Яъне ки аз 1 апрел ин маълум буд ва дар ҳамун вақтам ҳамин хел гап чап буд ки Эрон қасос мегирад. Лекин ҳама як камтар хомӯш шид, одамо хиёл карданд ки не хай ҳеҷ гап намеша, ҳамаш хомӯш шида рафт. Лекин огоҳӣ аз тарафи Амрико буд ки ягон чӣ хомӯш нест. ҳуҷум аз тарафи Эрон мешава барои зарбаи задагии Изроил ва аломатҳое ки ин ҳуҷум баргузор мегардад ягон чӣ тишина шидагӣ нестай, шоми шанбе аллакай маълум мешавад. Ҳавопаймои Теҳрон ва Телавив маҳкам мешаванд. ва касоне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва студентский билет агар ки лозим боша, бе ягон ташвиш метавонем ки ба боварӣ муроҷиат кунем. бо донишгоҳ ҳамкорӣ дорани бародаро метавонем истифода барем. ва аз ҳамада факте ки бисёр одаморо тарсон ва чунин саволҳо ҳам бисёр дар телеграм канали ма доданд ки ин ҷанги ядерни ҷаҳонӣ мешава, масъал чӣ мешава, ба он хотире ки чунин фактҳо хеле ҳам чунин чизҳое буданд ки шаҳодат медоданд ба ин кор, лекин не, гап дар бораи дигар чизае. Яъне ки якум чизаш и чӣ буд? Израил самолёти судни ден меган, вақте ки уже судни ден медонӣ чӣ мешава охири замон. Ҳамин хел самолёт дора ки дар вақти ҳамин хел ядерни ҷанг мақсад ӯ ба кор андохта мешава, ба осмон мехезад. Ва ҳама хиёл мекунад ки тамом, аллакай всё. Вақти фаро расид вақти ин кор, значит ки ин кор мешава. Лекин гап дар бораи оне буд ки ё мехоҳанд ки самолёта дар ҷои безопасни бугзоранд. Вардоранша дуруш кунанд аз аэропорт. Ва вақте ки аэропортҳо маҳкам шидан оғоз мешавад, дар Израил мактабҳоро ва ҷойҳои корро манъ мекунанд, ягон кас ягон ҷо намебирояд ва оғоз мешавад мушакборону дронборон.
тамоми ин видеоҳо ҳастанд дар телеграм-канали мо, метавонед будурен тамошо кунед. ссилкаи телеграм-канал дар якум комментарияй. Ва Бенямин Нетаньяху меброя мега ки мо дар ин зарба ҷавоб метем, яъне ки ҳама сразу талхкаф уже мешавад ки тамом ҷанги сеюми ҷаҳон. Лекин не, ин тарафи дигари новостира барои чӣ хотире ки намеган, яъне ки он тарафи новости ҳамияе ки ин кор номумкинае шиданаш, ё ин ки агар бишава ҳам бигем ҷанги сеюми ҷаҳон хеле ҳам душворае, ҷанги сеюми ҷаҳон шиданаш хеле ҳам душворае. Бисёр кишварҳое ҳастае ки ин корда монеагирӣ мекунанд ки ин кор нашава, аз ҷумла худи амрико. Бале бародаро, шумо медонед ки дар инҷа дар ин масъала ҷанги бо Израилу Фаластин ё ин ки Израилу Эрон дигар амрико тарафи Израила мегирад, лекин калон шидани ин кора амрико худ намехоҳад. Барои чӣ? Албатта ки гап мезанем бародаро дар ин бора. Хуб ба диққат видеоро тамошо кунед. Ба асоби худи ҳамун рӯз эълон карда мешавад ки Израил 99% зарбаи ҳавоие ки ба тарафи Израил равона мешид, Израил гардонида гияе. Лекин мо мебинем зарбаҳоеро ки ба Израил расидагиянд. Албатта ки чунин зарбаҳо ҳастае, дар телеграм-канал метавонед тамошо кунед ва дар ин бора албатта ки мо гап мезанем ки чӣ хел 99% гардонда, бо чӣ хел бо давҷа зарбаҳо задагияе, ҳастае видеошон задагияе. Дар ҳолате ки чанд фоиз задагияе, чанд қадар чӣ шидагияе, мо инро бояд дар натиҷа бибинем ку дар натиҷа официални хабаре ки дар бисёр новостиҳо ҳастае ки чанд кас мурдагия, чанд кас захмӣ шидагия дар натиҷаи ҳамин қадар бомбаборон ки ҳамин қадар беспилотникҳо дронҳое ки рафтагиянд, медонед ки чанд қадар рафт. Дар натиҷаи ҳамаи шуморо хеле ҳам ҳайрон мекунад ки чанд кас осеб дидагияе. Просто ҳозир бисёр одамо мехезанд мегӯянд ки хай ҳо ин қадар вақт Фаластина задан, ин қадар одаме ки дар Фаластин мурдак, дар ин ҳолат хубшон шида ки дигар гап. Бародаро, ин дронбозие ки ҳоло шидак дар Израил, ё шумо ҳеҷ вақт ба мурдаҳое ки дар Фаластин шид баробар накунед. Шуморае ки дар ин ҷа одамо дар натиҷаи ҳамин мушакборон ё ки дронборон чӣ хеле ки мегӯед шумо, ма дронбозӣ мегӯмша, барои чӣ хотири бозӣ ки баъдан дар бораи гап мезанем. Медонед чанд кас осеб дидагияе. То охира тамошо кунем бародаро, ҷа хеле гапи чапае. Ва ҳоло фикр мекунед ки ин қадар зарбара ҳамаша худи Израил гардонд? Не. Амрико, Иордания, чӣ? ҳо бародаро, Иордания дар ин муноқиша тарафи Израил буд. Чего, блядь? Эрон хабар метаҳад ки дар натиҷаи ин мушакборон яке аз авиабазаҳои Израил ҳамин қадар зарар дидагияе ки ӯро ҳатто истифода бурда намешавад. Лекин ин кора Израил рад мекунад. Ва военниҳо боша аз тарафи худи Израил хабар метиҳанд ки бале, яке аз военни базаҳо осеб дидагияе, лекин хеле ҳам кам. На он хеле ки Эрон мегӯяд ки ӯро тамоман истифода бурда намешавад. Лекин дар любой ҳуҷуму дар любой мушакборон дар дигар кош тамоми мо дидагӣ будем ки чӣ гуна одамо мурдагӣ буданд дар Фаластин. Ва оё ки мо ин кора дар Израил дидем ё не? Албатта ки дар ин бора гап мезанем ва видеоҳошам будурен дар телеграм канал тамошо кунед. Ва дар бораи аму военни базаи ниватӣ ки Эрон гуфтагӣ буд ки задагияи ӯро дига истифода бурда намешавад, Израил нишон дод бо як кадре ки действително ӯро истифода бурда мешава, ягон зарбаи бад, ягон чӣ дидагӣ нестай, бо реални видео. Ва дар бораи осебҳои ҷонӣ, чӣ қадар одам мурд, чӣ қадар одам захмӣ шид. Як духтар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ мегирад ва як чанд даҳҳо одамои дигар муроҷиат мекунанд ба беморхона барои кӯмаки ҷисмонӣ ва рӯҳӣ. Просто фаҳмидед шумо ки муроҷиат мекунанд, худшон мераванд барои кӯмакҳои ҷисмонӣ ва рӯҳӣ. яъне ки ракета омаданда тарсидиянд. акира чӣ хел сравнӣ карда мешавад ба Фаластин? Зинда буд Ирон. Ва савол мешавад ки чӣ ягон кас намурд ин қадар садҳо беспилотникҳо ва ракетаҳо рафтанд? Мурдай мувофиқи маълумотҳои Израил 3 нафар, лекин дар Иордания. ва бародари дигар фаромӯш накунем ки видео сабт шидааст рӯзи 14 апрел, яъне ки барои чӣ хотир майра мегӯм рӯзи 14 апрел соати 18 бегаҳ. Барои чӣ хотир ки мақсад хай мавали што бо то вақте ки видео мебарам мумкин ки ягон маълумот тағйир шававу ягон шумораи бо дигар изофа кунанд. Лекин ма
اون قدر بواری سخت ندارم خیلی میبینیم تو چینم و بله بردار وقتی که معلومات اینه خیلی میفهمی خیلی هم در اینجا فکر ده میزنی که این قدر وهیمه عثمان ده خیست این قدر هایهوی این قدر رمزیه گوه ما شاوخونه میرم خیلی سر دهنش گیز میگه جو راکت رفتیسته یا چند آدم مراجعت کرده برای ضررهای جسمانی و روحی تمام حیران میشن دیستویتر نه این کاری حیران شویه و برادر در اینجا از همه در چیه که همین آدمایی که مثلا همین جراحت وزمی و یا دختر گرفتگی و این 3 نفری که در یاردن یا مردگی از безпилотникҳои худи Эрон мақсад ба против душмани дин буда ку мисол бигирем агар хе Израил да лекин медонем ки ай мурдагиҳо мусулмон зинда буд Эрон ва вақте ки зарбаҳо ба тарафи Израил мерафтак дар Эрон ҳама баромада праздноват мекарданд ва баъди зарба ва баъди мушакборонам яъне ки ҷашн гирифтан мақсад хирсандӣ кардан лекин ҳамаҳо гависе дар бораи хирсандию дигар корош мара дуруст фаҳмем бардоро ман просто мехоҳам хеле савол бутам ки ака чӣ кардем шумо ки хирсандӣ кардесен чӣ шид ака ман просто бисёр аҳамият метам дар любой ҳамин хеле корҳои масалан политикаи ҷаҳонӣ агар аҳамият тен бисёри баъд бозӣ мешавад ман бисёр ҳамин бозиҳоро сразу хеле хит мекунем ё ки тасаввур кардесен бардоро шумо ки ин қадар халқа ба по хезондан ин қадар чӣ кардан ин қадар Эрон худаш призиват кардагия халқа ки бихезен мақсад бубуроен масалан кӯчада дастгирӣ кунен дигараш кунен рамзия мега хайка дастгирӣ кунен гуфтеса хай дастгирӣ чӣ охе ту гови ту намедонӣ ки истинияи целда чия барои чӣ хотири кора кардаиста ва албатта ки гап мезанем ки пас ҳеч кас намурда боша пас бо аз ӯ тараф израили зарба заданӣ набоша Эрон бо далчи зарба заданӣ набоша дар ҳолате ки зарбаоша гардондан ягон талафотҳои ҷонӣ шидагӣ нестаи дар уҷа ба мисли оне ки дар Фаластин шидагӣ пас ҳама ин кор барои чӣ буд хеле савол мешава правилно хеле савол мешава ва барои чӣ буд ира ма худам не ҳозир агар ки ман гап занам бо мумкин аст ки рамзия ё ки лангурич ягон каси дигар бихеза бо гап зана мо ҳамроҳи шумо тамошо мекунем реальный аналитика ки дар ин бора чӣ мега просто гапи мани тамошо. Иран пытался наделать максимально много шуму, показать всему миру, своим союзникам, сторонникам, что он отвечает на удар Израиля по консульству Ирана в Сирии, но при этом сделать так, чтобы минимальный был ущерб для Израиля, и поэтому была минимальная вероятность того, что все это перерастет в настоящую войну, что Израиль по-настоящему ударит в ответ по территории Ирана. Так что минем хеле бародаро бояд барои ин кора фаҳмидан барои ин корда якум вақте ки ҳамин кор шид сразу савол додан дар кор буд ки ва гуфтан дар кор буд ҳамон маълумотеро ки барои чӣ Эрон ин қадар вақт не ҳамин замон ин кора кард сабаби ин кор дар чӣ буд ҳеҷ кас сабабша накуфтеса сабаби ин кор дар чӣ буд ва мақсада ин кор дар чӣ буд чӣ хостан ё аз ин инаи саволро пурсидан накора инаи тарафро кофтан накора фикр қилад дар комментария бинависен лайк мондана фаромӯш накунен ҳамада хайр то видеоҳои оянда. جهان را با من زیستایی و زیستی برای یکدیگر